саволи навбатӣ аз Аброрул Ҳақ аз Кашмир аст. Ассаламу алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуh. Шубҳае нест ки Аллоҳи муттаол ба ту кори хайре насиб кардааст. Аллоҳ ин амалҳои хайратонро қабул гардонад. муҳтарам доктор, имрӯз мебинем ки чӣ қадар заҳматҳо барои бадном кардани мусалмонҳо сарф мешавад ва худи мусалмонҳо рӯз то рӯз гумроҳ мешаванд. мусалмонон аллакай аз ҳар ҷиҳат заиф шудаанд, хоҳ дар имонашон, хоҳ дар тавонмандӣ ва хоҳ дар дониш. дар ҳеҷ як лаҳзаи таърих бо мусалмонон ин ҳодиса рӯй надода буд. саволи ман ин аст, мусалмонон чӣ гуна метавонанд мероси худро аз нав эҳё кунанд? Чӣ бояд кард то бузургии пешинаамонро дубора ба даст орем? бародар дуруст қайд кард ки имрӯз мусалмонҳо аз ҷиҳати имону тавонмандӣ ва илм заиф шудаанд. мо нотавон шудаем. чӣ бояд кард то бузургии пештараамонро дубора барқарор кунем? барои барқарор кардани шаъну шарафи пешини мусалмонон имкониятҳои зиёде мавҷуданд. дар ин мавзӯъ шумо метавонед як суханронии пурра омода кунед. аммо ман барои ин ҳама тафсилот вақти кофӣ надорам. аммо мехоҳам се нуқтаи хеле муҳимро инҷо зикр кунам ки мусалмонон барои ҳалли ин мушкилот бояд ба онҳо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намоянд. аввалан мусалмонҳо бояд ба Қуръон ва суннати паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам баргарданд. агар гузаштаро, яъне замони Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи васалламро, замони саҳобаҳо, замони халифаҳои рошидро таҳлил кунем, мебинем ки мусалмонон қудрат доштанд. мусалмонон дар дунё аз ҳама воло буданд, то он ҷо ки дар замони ҳукмронии ҳазрати Умар радияллоҳу анҳ, дуввумин халифаи ислом, давлати исломӣ густариш ёфт ва алҳамдулиллоҳ тавонтарин нерӯи ҷаҳон будем. имрӯз бошад ба мо баръакс аз боло менигаранд, маҳкум мекунанд, ангушти ишора мекунанд, масхара мекунанд ва ман ба фикри саволдиҳанда розиам. сабаби ин дар он аст ки мо аз Қуръону суннат дур шудаем. агар боз ба Қуръону суннат баргардем, агар ба қонунҳое ки дар Қуръон ва ҳадисҳои саҳеҳи паёмбарамон саллаллоҳу алайҳи васаллам омадааст амал кунем, боз иншааллоҳ байрақи исломро дар ҷаҳон мебардорем. фақат таърихи Аврупоро хонед, шумо мефаҳмед ки аз асри 8 то асри 12 давраи асри торикӣ буд. оё танҳо барои онҳо торикӣ буд? оре, танҳо барои аврупоиҳо, на барои тамоми ҷаҳон. муваффақиятҳои бузурге ки мусалмонон аз асри 8 то асри 12 ба даст оварданд, бениҳоят бузург буданд. таърихро хонед, мефаҳмед ки аз ҷиҳати илму техника аз асри 8 то асри 12 мусалмонон дар сайёра дар сафи пеш аз ҳама буданд. онҳо Геберро падари илми кимиё медонанд, ҳарчанд номаш Ҷобир ибни Ҳайён буд, на Гебер. чунон ки дар ғарб ба ӯ номи лотинӣ дода буданд, аслан номаш Ҷобир ибни Ҳайён буд. ҳамин тавр дар риёзиёт, астрономия, дар физика мусалмонон аз ҳама пеш буданд, то он дараҷае ки агар илму дониш омӯхтан хоҳӣ, фақат арабиро омӯхтан лозим буд. имрӯз шумо ба забони англисӣ кифоягӣ доред, чунки забони англисӣ забони байналмилалӣ маҳсуб мешавад. дар он айём ба забони арабӣ ниёз бештар буд. барои гирифтани дониши баланд дар илму техника арабиро донистан шарт буд. имрӯз умуман ин тавр нест, зеро дар он вақт мусалмонон давлати ба Қуръону суннат асосёфта дошта буданд. барои ҳамин мо пешвоёни ҷаҳон, яъне абарқудрати ҷаҳон будем. дуввум, Аллоҳ дар Қуръони Карим дар сураи Оли Имрон дар ояти 103 мефармояд: ҳамагӣ ба ресмони Аллоҳ чанг занед ва пароканда нашавед. ресмони Аллоҳ Қуръони азим ва ҳадисҳои саҳеҳ мебошад. ин аввал аст. дуюм, мо бояд муттаҳид шавем ва аз ҳам ҷудо нашавем. дар ин оёти Қуръон ду тасмими муҳимтарин барои таъмини пешравии мусалмонон оварда шудааст. ҳамагон ба ресмони Худо маҳкам баста бошед ва пароканда нашавед.
аз ин рӯ қуръону суннатро маҳкам нигоҳ доред, ба ҳаёти исломӣ баргардед, сипас муттаҳид шуда аз ҳам ҷудо намегардед. мутаассифона имрӯз аксари мусалмонҳо дар тамоми гӯшаву канори дунё аз ҳам ҷудо шудаанд. онҳо ба ҷараёнҳои мухталифи сектанти идеологӣ шикастаанд, ба гурӯҳҳои мухталиф, созмонҳои гуногун, ҷараёнҳои гуногуни созмон ҷудо шудаанд. мушкилӣ ин нест, аммо мо бояд муттаҳид шавем ва як ҷомеаи исломӣ бошем. ин аст роҳи наҷот. имрӯз ғайримусалмонҳо аз мо истифода мекунанд, зеро мо аз ҳам ҷудо ҳастем. агар мо муттаҳид мебудем, ин ҳеҷ гоҳ рӯй намедод. савумин, имрӯз мусалмонон назар ба охират бештар ба ташвишҳои дунявӣ нигаронӣ мекунанд. аллоҳ дар қуръон мефармояд ки агар барои зиндагии дунявӣ ҷиҳод кунед, худо ба шумо дуньёро ато мекунад, аммо дар охират аз савоб маҳрум месозад. вале агар барои зиндагии охират талош кунед, аллоҳ ба шумо ҳам дар дуньё ва ҳам дар умри абадӣ подош ато хоҳад кард. ҳамаи мо яке аз оятҳои муҳимтаринро медонем ва онро бисёртар тиловат мекунем. худованд дар сураи бақара ояти 201 мефармояд: ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار. парвардигоро, ба мо дар дуньё ва дар охират некӣ ато кун ва моро аз азоби оташ нигоҳ дор. ҳамаи мо ин дуоро медонем. ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار. аммо оё дар ёд доред ки оёти пеш аз ин чӣ буд? бештари мусалмонон намедонанд ва дар ояти пешин гуфта мешавад ки онҳое ки танҳо ба хотири зиндагии дунявӣ ҳассосанд, инҳоро дар охират насибе нест. ва пас ин дуо меояд. аммо агар қисми аввали ин дуоро таҳлил кунем, мебинем ки сухан дар бораи зиндагии дунявӣ меравад. ربنا آتینا فی الدنیا. худованд дар ин дуньё некӣ ато кун ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ و قنا عذاب النار. ва ба мо баракати зиндагии охиратро насиб гардон ва моро аз азоби оташ нигаҳ дор. пас сеяки ин дуо ба талаби беҳтарини дуньё бахшида шудааст. дуюм, ба мо дар дуньёи охират беҳтарин неъматҳоро ато кун ва савум, моро аз азоби оташ нигоҳ дор. сеяки аввал ба зиндагии дунявӣ ва сеяки он барои охират бахшида шудааст. некӣ дар охират ва моро аз азоби оташ нигоҳ дорад, маълум мешавад ки ҳатто аз рӯи ин дуо се яки зиндагии дунявӣ ва аз се ду ҳиссаи зиндагии охират бахшида шудааст. мутаассифона имрӯзҳо аксари мусалмонон ончунон дар пайи зиндагии дунявӣ ҳастанд ки зиндагии охиратро фаромӯш кардаанд. аммо агар барои зиндагии оянда кӯшиш кунед, иншааллоҳ худованд ба шумо дар дуньёву охират ризқ медиҳад. вале агар дар дуньё чизе талаб кунӣ, бигзор ки ҳадди ақал сеяки дуоят бошад, вале на бештар. мусалмонони имрӯза гӯё дар соҳаҳои тиҷорат ва ё дигар соҳаҳои касбу сиёсат барои зиндагии дунявии ҳастии ояндаи онҳо ҳастанд. агар барои зиндагии охират мебуд, аллоҳ ҳам дар зиндагии дуньё ва ҳам дар охират мукофот медод. ин се меъёр танҳо як бахши хурд аст, аммо бояд ба онҳо таваҷҷӯҳ кард, зеро онҳо бар зами бисёр омилҳои ниҳоӣ муҳиманд, дигараш дар беҳбудии вазъи умумӣ. ман боварӣ дорам ки агар ин се омилро бихоҳем, яъне ба қуръону суннат баргардем ва аз ҳадисҳои саҳеҳи паёмбари азизамон пайравӣ кунем, наҷот меёбем. ин аввалин аст. дуюм, мусалмонон бояд якдил бошанд, на пароканда. савум, барои зиндагии охират бештар кӯшиш кунем. агар барои охират кӯшиш кунем, аллоҳ моро ҳам дар дуньё ва ҳам дар зиндагии охират пирӯз мегардонад. ки агар мо барои зиндагии дунявӣ саъй кунем, ин набояд аз се як ҳиссаи саъю кӯшиши мо бошад. умедворам ба саволи шумо посух додам. كان يبقى هشيما مربعي